дар намоиши имрӯзаи мо ки як шингил саломатӣ ном дорад, мо тасмим гирифтем ки ба шумо оиди расаниҳои маъмули кишвар ки барои аҳолӣ дастрас ва шинос мебошад маълумот пешниҳод кунем. ва имрӯз мо ба шумо оиди яка растаниҳое ки ба ҳамаи сокинони мо шинос мебошад, ин ҳам бошад барги зуф, ба таври мухтасар бошад ҳам маълумот пешниҳод мекунем. Бояд гӯем ки дар тамоми дунё зиёда аз 265 намуди ин растанӣ вуҷуд дорад ва хело дар тамоми кишварҳои дунё хеле васеъ паҳн гардидааст. дар тоҷикистони офтобрӯёи мо бошад 9 намуди барги зуф дучор мегардад ва дар вилояти мо бошад 6 намуди ин растанӣ паҳн гардидааст. беҳуда нест ки бо забони русӣ номи ин растаниро падарожник мегӯянд. яъне яке аз хосиятҳои аҷоиби ин растанӣ он аст ки ӯ дар тамоми сари роҳ, дар канори ҷойборҳо, дар марғзорҳо, дар полисҳои киштуқор, дар соҳили дарёи ҷойборҳо хеле васеъ паҳн гардида месабзад. ба сифати доруворӣ мо бояд барги зуфро ҷамъоварӣ намуда, хушк намуда онро ҳамчун дорувор истифода барем. бисёр хуб мешуд ки агар мо барги зуфро ҳангоми пас аз гул фаромадани он ҷамъоварӣ кунем, пас дар таркиби он моддаҳои фаъоли биологие ки онҳоро ҳамчун дорувор истифода мебаранд хело бисёр мебошад. бояд гӯям ки аз давраҳои пеш ба таври саноатӣ аз барги зуф ба таври саноатӣ дорои хело маъмул ки шахсони калонсол бо он ошно мебошанд бо номи плантаглутсид, афшурдаи баргҳои тару тозаи барги зуф ва худи барги хушккардашудаи зуфро ба таври саноатӣ тайёр мекарданд. дар таркиби барги зуф бо миқдори хело зиёд гликозидҳо мавҷуданд ки онҳо дорои хело хосияти баланди зидди амрозиро доро мебошанд. ба ғайр аз ин пайвастагиҳои рӯйпӯшкунанда, тундиҳо, бо миқдори муайян витамини С ва дигар витаминҳо мавҷуданд. аз қадимулайём барги зуфро мардумони мо барои муолиҷаи бемориҳои узвҳои ҳозима, алалхусус барои муолиҷаи бемориҳои меъда, аз ҷумла гастрит, захми меъда, захми рӯдаҳо, энтерит, энтероколит хеле васеъ истифода мебурданд. дар ин ҷо як нозукие мавҷуд аст ки шумоён бояд ба он аҳамият диҳед. агар бемориҳои узвҳои ҳозима дар натиҷаи паст будани туршии меъда ба миён омада бошанд, пас истеъмоли барги зуф хело судманд мебошад. дар ҳолати баланд будани туршии меъда истеъмоли барги зуф тавсия дода намешавад, чунки барги зуф худ хосияти баланд намудани тарашӯҳи луоби меъдаро доро мебошад ва аз ин сабаб агар туршии меъда баланд бошад, пас ҳангоми баланд гардидани тарашӯҳи луоби меъда мо ба ҷои ба бемориро муолиҷа намудан мо метавонем ба бемор боз зиён низ расонем. барои ҳамин ба ҳамин ҳолат бисёр мехостам ки аҳамияти хело ҷиддӣ диҳед. барги зуф барои аҳолӣ хело дастрас мебошад. ӯ дар тамоми мавзеъҳои вилоят хеле васеъ паҳн гардидааст ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки барги зуфро ҳангоми нағз пухта расидани он ҷамъоварӣ кунед, хушк конед ва барои истифода дар ҳолатҳои лозимӣ захира намоед. ба ҳамаи шумоён саломатӣ орзу мекунем то намоишҳои оянда.